ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. вақте ки ба сари инсон сахтию ғам меояд, ҳеҷ гоҳ ноумед шудан лозим нест ва ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем, ки гуфтаанд поёни шаби сиёҳсафед аст. ҳар як шаб бо рӯзер дорад. ҳар ғаму андӯҳе ки ба сари инсон меояд гузаранда аст. мо кӯшиш кунем, ки мунтазири касе нашавем. умед ба ғайр аз худованд ба касе набандем. кӯшиш кардан лозим барои хушбахтиро ба даст овардан. тавре бояд зиндагӣ кунем, ки худ ва дигаронро хушбахт кунем. дигарон ин оила аст. вақте ки худованд бо мард занро офарид ва хост байни шумоён якдигарфаҳмӣ, меҳру дӯстӣ бошад. хушбахтӣ дар оила агар вуҷуд дошта бошад, аҳли хонавода худро ҳаматарафа, озоду хушҳол ҳис мекунанд. мо барои хушбахтӣ овардан вазифадор ҳастем, ки пеш аз ҳама хонавода солим, тартибу низом, итифоқӣ ва худотарсӣ, дӯстдорию меҳрубонӣ, муносибатҳои ҷиддӣ, тинҷию оромиро дар оила фароҳам биёрем. кӯшиш кардан лозим аст, ки зиндагии бештар бо вақти хуш гузарад. аз ин роҳ занону мардони муҳтарам бо ҳам дӯст, итифоқ, ғамхор ва бомеҳр бошед. агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшам самарқанду бухороро. бидеҳ соқӣ майи боқӣ, ки дар ҷаннат нахоҳӣ ёфт, канори оби рукнободу гулгашти мусаллоро. фиғон ки лӯлиёни шӯхи ширинкори шаҳрошу, чунон бурданд сабр аз дил, ки туркон хони яғморо. зи ишқи нотамоми мо ҷамоли ёр мустағнист, ба обу рангу ҳоли хат чӣ ҳоҷат рӯи зеборо. ман аз он ҳусни рӯзафзон, ки юсуф дошт донистам, ки ишқ аз пардаи исмат бурун орад зулайхоро. агар дашном фармоӣ вар нафрин дуо гӯям, ҷавоби талх мезебад лаби лаъли шакарҳоро. насиҳат гӯш кун ҷоно, аз ҷон дӯстар дорам, ҷавонони саодатманд панди пири доноро. ҳадис аз мутрибу май гӯву рози даҳр камтар ҷӯ, ки кас накушоду накушояд ба ин ҳикмат ин муамморо. ғазал гуфтиву дур суфтӣ, биёву хуш бихон ҳофиз, ки бар назми ту афшонад фалак иқди сурайёро. агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшам самарқанду бухороро. ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷик пеш аз ҳама саломатӣ, сарбаландӣ, сарфарозӣ, некномӣ ва тамоми рӯзҳои ҳаёташонро бо хушу хурсандӣ орзумандам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо азизони дил.